ассалому алайкум дӯстони азиз, ман Илҳом Муродов ҳастам. Бародари азиз, аранҷировчик, ҳамсароянда аранҷам мекунам ба хотири шумо. Ман дар хизматам. Агар касе дар аранҷировка дар кор боша, марҳамат бар студияи ман. Марҳамат, аввал як сабте ки камтарак мусиқӣ сохтам, ҳаминро бубинед. Бар касе маъқул боша, марҳамат, мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем дӯстони азиз. Марҳамат. Агар ки ягон хизмат боша, мо дар хизмати шумо ҳастем. Худоҳофиз бародари азиз. Садқаи худ қадамотон.